دوستان عزیز، میخواهید که زبان روسی را خیلی زود آموزید. این طور باشد از اودیو کتاب ما استفاده برید و با کمک این کتاب زبان روسی را آموزید. کتاب ما از گراماتیک، словарь، разговорник، دیالوگ ها با زبان تاجیکی و با زبان روسی عبارت است. کتاب برای همه تلفن می شود: اندروید، آیفون، پلانشت و حتی که در کامپیوتر نیز استفاده برده می توانید. اگر خواندن کتاب به شما معقول نباشد، اگر شما می توانید اودیوی او را گوش کرده این کتاب را پر آموزید. برای خریداری کردن این کتاب به همین نامری که در اکران معلوم است با طریق واتساپ، تلگرام، ایمو، وایبر مراجعت کنید. اگر معلومات به شما کم تری کند، سلکه که در اپیسانی آن همین ویدیو هست از همونجا شما درباره کتاب پر معلومات گرفته می توانید. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо забони русиро аз нол тез ва осон меомӯзем. Дарси ҳафтум аст. дар ин дарс мо бо шумо предлоги на ва в чӣ тавр истифода бурда мешавад дар забони русӣ, дар куҷо мо предлоги наро ва дар куҷо предлоги веро истифода мебарем, дар ана ҳамин дарс дида мегузарем. Агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсияро пахш намоед. хуб, агар тайёр бошед, мо бо шумо предлоги на ва веро омӯхтанашро оғоз мекунем. хуб, предлоги на ва в. Бубинед ки бародаро, предлог на ин дар боло, предлог в дар поён, дар дарун. предлог на ки дар боло шуд, ин предлог дар ҷойҳое ки кушод ҳаст, ҷойҳое ки граница надорад истифода бурда мешавад. Например, бо мисолҳо мегӯем. хуб, мана бинед. Положить, положить, положить. Предлоги наро бинед. Положить одежду на столе, на стол, просто на стол. Положить одежду на стол. Либосро дар болои стол мондан. Устол бахшиш, дар болои стол мондан. Ана акнун ҳаминро бо предлоги в бинед. Положить одежду в шкафу. Либосро ба даруни шкаф мондан. Яъне положить одежду в шкафу. яъне в шкаф. В шкафу ки шуд, дар даруни шкаф аст. Бинед. На уроки в школе. На уроки ман дар дарс. ба забони тоҷикӣ ҳардуи ин тарҷума мешавад дар. ҳамин тавр тарҷума мешавад. якта маъне хати тарҷума мешавад, не ки ҷош ҳаст. ман дар дарс ҳастам. дар дарс. Я на уроке. В уроки намешавад. Я на уроке. ман дар дар. агар ман дар мактаб гӯед, агар я в школе. Я в школе. ман дар мактаб. мактаб маълум ҷой ҳаст ва болош маҳкам, чоркунҷа. яъне дуруни шкаф бошад, агар гуфтем ки дуруни коробка бошад, в истифода мемонад, берун бошад на. Например, бубинед. дар кӯча бошед, чӣ хел истифода бурда мешавад? дар кӯча бошед, агар на истифода бурда мешавад. Бинед. На улице. Где ты сейчас, мана? Где ты сейчас? Где ты сейчас? Ту дар куҷои ҳозир? Мегӯед ки я на улице.
я на улице. Ман дар кӯча ҳастам. Ва мумкин гӯед ки я, добавлять кардам. Я на мосту. Я на мосту. Ман дар мост. Пул мешавад. Куприк ба ҳамон забони тоҷикӣ тарҷима мешавад. Ҳамин таъно. Ман дар мост ҳастам. Я на мосту. На он ки я в мосту намешавад. Я на мосту. Барои мост яъне пул, куприк гӯем агар як чизи кушодагӣ. Например, агар шумо дар бозор бошед, агар я на рынок мешавад. Рынок ин бозораш, агар дар бозор гӯед, агар я на рынке. Я на рынке. Ман дар бозор ҳастам. хуб, ана акнун боз дигар чизҳо низ ҳаст. Акнун ҳозир шумо бо шумо вяшро низ бо предлог в низ якчанд мисолҳо мебиёрем ва бо ҳамин мебинед ки аллакай предлоги в ва наро ба дараҷаи баланд омӯхтагем. хуб, предлоги вро гуфтем дар дарун. Ҳама хел аст. Ва дар дарун ки шуд? В квартире. Мана, например, где, савол, где ты живёшь, Где ты живёшь? Ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ? Бахшиш, инҷа ин мондааст. Где ты живёшь? Например, я живу в квартире. Я живу в квартире. Ман дар квартира зиндагӣ мекунам. Мисол, где ты сейчас гӯед, агар дар инҷа где ты сейчас гуфт, где мана вот. Где ты сейчас гуфт, гуфтед ки я на улице, ман дар кӯча ҳастам. Агар ман дар хона ҳастам гӯед, ҳаминҷа чӣ хел мешавад? Биёед ҳаминҷа добавлят мекунем бо ду чӣ? Ман дар хона ҳастам гӯед, агар я в доме. Я в доме. Ман дар хона ҳастам. Я в доме. Агар дар кӯча бошед, я на улице. Агар дар хона бошед, я в доме. хуб, бубинед, боз як чизи дигар дар ҳаминҷа. Парк низ, бинед, паркҳо ҳаст ки чӣ дорад? Болош маҳкам не. Лекин парк граница дорад. Ва барои ҳамин ҳам парк яъне як ҷои муайян дорад. Ва барои ҳамин ҳам дар парк мо в истифода мебарем. Например, дар инҷа боз добавлят мекунем. Я в парке мешавад. Я в парке. Ман дар парк ҳастам. На он ки я на парке. На парке намешавад. Я в парке. хуб, агар шумо кор ба бошед, агар бубинед чӣ хел мешавад? Дар где ты сейчас гуфт, бинед, тагаш мемонем. Я, агар дар кор бошед, агар я на работе мешавад. Я на работе. Дар кор. Дар кор ҳастам. Чӣ хел кор, инро нагуфтед. Агар шумо дар завод бошед, агар чӣ хел мегӯед? Дар завод бошед, агар дар завод кор карда истода бошед, агар мегӯед ки дар инҷа я на заводе. Я на заводе. Дар инҷа низ я на фабрике. Я на вокзале. Я в складе. Я в этаже. хулас, дар инҷа на истифода. Агар шумо дар офис кор кунед, я в офисе. В офис. В офисе. Ман дар офис ҳастам. офис акнун як ҷои муайяни коре ки дар ҳамонҷо кор мекунад одамо, ҳамин тавр мегӯяд. Я на офисе. Ман дар офис ҳастам. Я в офисе. хуб, дар завод бошед,
я на заводе. Дар фабрика бошед ҳам я на фабрике. Дар вокзал я в вокзале намешавад. Я в вокзале намешавад. Биёед якте дига добавлять мекунем. Я на вокзале мешавад. Я на вокзале. Вокзале. Да, бале. Я на вокзале. Ман дар вокзал ҳастам. Ва агар шумо дар аэропорт бошед, дар инҷо мо я в аэропорту, яъне аэропорт ба я в аэропорту. Я в аэропорту. Ман дар аэропорт ҳастам. Дар инҷа мо в истифода мебарем. дӯстони азиз, в ва на, предлоги в ва на дар ана ҳамин тавр дар забони русӣ истифода бурда мешавад. хуб, боз ҳаст, например, выставка мешавад ва дигар чизҳо. ҳозир боз инро кор мекунем, давомашро ман ба шумо боз ҳам мисолҳои зиёд кати мебиёрам, чтобы мустаҳкам шавад ба шумо. агар шумо отпуск бошед, ҷое ки отпуск барои дамгирӣ, мегӯед ки я в отпуске. Я в отпуске. ман дам гирифта истодам. намедонам отпуск ба забони тоҷикӣ дурусттараш чӣ хел тарҷума мешавад. агар шумо дар кино бошед, я в кино. Я в кино. ман дар кино ҳастам. агар шумо дар ягон ҷо бо кор рафта бошед, агар я в поездке, я в путешествие, хулас ҳамин тавр истифода бурда мешавад. не ки дар выставка, дар опера, дар дарс бошед, агар на уроке мегӯем, гуфтем бошед, агар выставка ба мо на истифода мебарем. хуб, боз чӣ дар инҷа ман бояд ба шумо гуфтам мегузаштам. албатта боз як чизи дигар ки ва ҷануб, шарқ, ғарб ҳамин хел чизо ҳаст. дар ин ҳолат на мисол ба ки ман дар шарқ зиндагӣ мекунам гӯед. агар я живу на востоке. Я живу на востоке. ман дар шарқ зиндагӣ мекунам. агар ман дар ғарб зиндагӣ мекунам гӯед. агар я живу в нею, балки на западе, на юге, на севере. биёед ҳаминро низ гуфта нависта мегузарем. на севере, на юге, на западе, на востоке. бубинед, дар шимол, дар ҷануб, дар ғарб, дар шарқ. ин низ яке аз қоидаҳои бениҳоят муҳим ҳаст ва шумо бояд инро донед. бозор ба гуфтем на истифода бурда мешавад, дар дохил бошад ҳама вақт. бинед, боло ҳаст, наверх, наверху. наверху, боло. агар поён бошад, агар бинед якҷоя внизу, поён, наверху, боло. бубинед, дар ҳамин сари дарс гуфтам на ин боло, в ин поён ва дарунро гуфтам. чӣ мекунам, маъни додем, тарҷиҳам хел муайян мекунад ва бо ҳамин ду ибора низ ҳамин чизро фаҳмида гирифтан мумкин аст. внизу
бинед, где находится канализация. Мегӯяд ки внизу канализация дар куҷо ҷойгир аст? Мегӯяд ки дар поён ҷойгир аст. Агар дар боло дар чилтак бошад канализация, мегӯяд ки наверху канализация расположен наверху. Канализация дар боло ҷойгир аст. Агар дар поён бошад, внизу расположен внизу, яъне дар поён ҷойгир аст. хуб дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки шумо аз ин дарс он чизе ки мехостед ба худ гирифтед ва албатта мақсади ин гап ҳамин ки дарси мо дар ҳамин ҷа ба охир мерасад. дар ҳамин 12 ё 13 минут мо бо шумо ҳамин предлоги на ва веро чӣ тавр дар забони русӣ истифода бурда мешавад бо қоидаҳош дида гузаштем, мисолҳо овардам ва ҳама он чизе ки қоидаҳои грамматикӣ буд ба шумо нависам. анакнун инҳоро шумо дар ҳаёти худ дар рӯзгор бояд истифода баред. яъне вақти гап задан дар забони русӣ бо ягон шахси рӯззабон, ҳаминҳоро ман чӣ хеле ки гуфтам ана ҳамун тавр дуруст истифода баред. дуруст истифода баред, дуруст тарҷума кунед ва дуруст истифода баред. дар кӯча бошед, я в улице нагӯеду, чӣ хеле ки ман гуфтам, я на улице. дар болои агар мост бошед, агар я в мосту нагӯеду, балки я на мосту. чӣ хеле ки ман ба шумо гуфта гузаштам. хулас ҳамин тавр дуруст бехатоги грамматикӣ гӯед. китобро дар даруни шкаф монда бошед, дар ин ҳолат мо бо шумо мегуфтем книга находится в шкафу. книга в шкафу, китоб дар даруни шкаф аст. агар дар бола стол бошад, агар на столе. ва ҳамин тавр шумо бояд ҳамин чизҳоро дуруст истифода баред. баъдан як бор ду бор шумо дуруст истифода бурдед, баъдан дар дафъҳои дигараш, дар дафъҳои сеюм чорум ҳамин чизро шумо автоматик истифода бурда меравед. яъне дар маънии сари шумо ҳамин чиз ҷой мегирад ва шумо автоматик бо тарзи автоматик ҳар рӯз вақте ки гап мезанед предлогҳои на ва веро истифода мебаред. ва бояд шумо ин дарсро агар камакак нофаҳмӣ шуда бошад такроран бубинед ва ба саволҳои худ ҷавоб гиред. агар боз савол монад, метавонед дар комментария нависед ё ки номере ки дар экран ва умуман дар описании ана ҳамин видео ҳаст, ба ҳамон номер ба мо муроҷиат кунед ва саволҳои худро ба худи ман диҳед. ман ба шумо ҷавоб медиҳам. албатта ба ҳама ҷавоб медиҳам, ба шумо низ ҷавоб медиҳам. ба саволи худ ҷавоб мегиред ва маслиҳат мегиред агар хоҳед. агар албатта умуман бо ҳамин тариқ, бо ҳамин роҳҳо шумо метавонед омӯхтани забони русиро давом диҳед ва албатта ҳар рӯз бо омӯхтани забони русӣ машғул шавед ва иншоалло дар рӯзҳои хеле наздик шумо забони русиро бо кӯмаки канали мо ё ки бо кӯмаки самостоятельно корҳои худи шумо меомӯзед. хуб, боз чӣ? боз ба фикри ман ки дигар ягон гапи зиёдӣ нест. агар ҳамин чизҳоро фаҳмида бошед, як тугмачаи подписатсия ва лайкро пахш кунед. бо шумо ман Лутфулло Элмуратов будам. то дарсҳои дигар дар паноҳи худо бошед. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр, хайр, хайр. дӯстони азиз, мехоҳед ки забони русиро хеле зуд омӯзед? ин тавр бошад, аз аудиокитоби мо истифода баред ва бо кӯмаки ин китоб забони русиро омӯзед. китоби мо аз грамматика, словар, разговорник, диалогҳо ба забони тоҷикӣ ва ба забони русӣ иборат аст. китоб барои ҳама телефон мешавад: андроид, айфон, планшет ва ҳатто ки дар компютер низ истифода бурда метавонед. агар хондани китоб ба шумо маъқул набошад, агар шумо метавонед аудиои ӯро гӯш карда ин китобро пурра омӯзед. барои харидорӣ кардани ин китоб ба ҳамин номере ки дар экран маълум аст бо тариқи WhatsApp, Telegram, Imo, Viber муроҷиат кунед. агар маълумот ба шумо камтарӣ кунад, ссилкае ки дар описании ана ҳамин видео ҳаст,
از همونجا شما درباره کتاب پر را معلومات گرفته میتوانید.